акнун сарояндаи дилҳо Муҳсинҷон Ахмедов дар Федератсияи Русия қарор доранд. барои он мусофироне ки ҳамзабонанду дар Федератсияи Русия зиндагию фаъолият мебаранд, ӯ суруди дилҳоро месарояд. ҳамватанони азизе ки дар Русия қарор доранд, шумо тӯю маърака доред? рӯзи хушбахтию хурсандӣ доред? марҳамат, ба ин рақамҳои зерин занг занед. Муҳсин Аҳмедов шарики хурсандии шумост. ҳамватанони азиз, салом дӯстони азиз, шумо дар Федератсияи Русия дар шаҳрҳои Санкт Петербург ва Москва қарор доред, дар он ҷо фаъолият мебаред ва албатта дар рӯзҳои хотирмон, ҷашну маърака, ҷашни зодрӯз, тӯю маросимҳои шумо як гурӯҳ наворбардорони касбӣ омодаи хизмат ҳастанд. наворбардорони беҳтарин профессионалӣ бо сарварии Наимҷон Қаимов барои хизмат кардан барои шумо омода ҳастанд. агар онҳоро шумо дар ҷустуҷӯ ҳастед, телефони боварӣ 8 952 222 54 48. наворбардорони касбӣ Наимҷон Қаимов дар хизмати шумо.